салом, ин барномаи топай. мо имрӯз бачаҳое ки дар мушоира иштирок кардагияни ҷойнамоён ва ҷоизапулӣ гирифтагиян пешкаши шумо мекунем ва шумо мефаҳмем ки кӣ чанд қад сум буридед. аз сабабе ки бисёри бачаҳо яхела сум ва яхела ҷо гирифтагиян натонистем ҳамаша ҷо бутем. акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад. барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. дар ҷойи ҳаштум Марио ҷой гирад. Марио як бор ҷойи сеюм гирифта соҳиби 300 сомон шидагияд. Якум ҳафтае ки мушоира ташкил шид, Марио иштирок кард ва дуюм ҳафта иштирок накард. худаш гуфт ки аймара уҷа дигаро состар карданд. барои ҳамин дигар иштирок накардам. Сабабаш ҳамин комментону ма дидам ки аймара бачакои ништяк ҳастан бизовар иштирок кунам. Ма чӣ иштирок кардан наметавонам чизе. талант тачид кардан хеле план нест. Аколи хеле бикунам ба мумкин шавад. дар ҷойи ҳафтум Эмиби ҷой гирад. Эмиби 800 сомон буридагияд. Эмибирам як бор дуюм ва як бор сеюм ҷо гирифтагияд ва соҳиби 800 сомон шидагияд. нависондам ба қалам, дили ма бисёри бад дард дошт, пӯшт пур буд, аялам. Мисол хит кардан ки чӣ шид? Ам хеле осон най бачако. Простам хеле фикр кунай бачако. Одамое ки наметонанд мисол. дар ҷойи шашум Шайх 800 сомон гирифтагияд. ӯ то финала рафта да эмфавик бой дода ҷойи дуюм гирифта соҳиби 500 сомон шид. бо як бори дигар ҷойи сеюм гирифт ва 300 сомон гирифт. ҳамагӣ соҳиби 800 сомон шид. Lilves I am Lord, Maram nigger, Imonanda panda mada tiger. Roi safed merem ukhuna, ijada neste devona khuna. Roi safed tudam brak. ҷойи панҷум Карлеон ҷой гирад. Карлеон 1000 сомон гирифтагияд. як бор ҷойи якум, вақте ки мушоира 1000 сомон буд ҷойи аввал. Азиз, иҷа ҷойи нигер, роя ҷонесто да Dahangiz neste, mikrofonay peşe. Şayx qati tağa xeşe. Mexran ya gandım ya xonara. Biyo xabar bagi de una xonara. Дауҷа ай бачакои хезе қати Карлеон Лилвестам иштирок мекард ва иё ҳардуш баробар сум гирифтагиянд. дар ҷойи чорум Лилвест намояндаи хезе 2020. як бор ҷойи якум гирифтагияд ва соҳиби 1000 сомон шидагияд. Қати мо бикунен качат, репи моро оли нишон метанда паблик чат. Бита мана мекунам девона, вақте бита мана шинавидесам ба гӯшои ма. ҳама каса дасту боло, қати мо чизе мегем ай мо хафа нашавен бародаро. дар ҷойи сеюм МК ҷой гирад. МК 1800 сомон гирифтагияд. МК ҷойи якум, дуюм, сеюм гирифтагияд. Мирзо ва МК ҳардушон ничиянд, барое ки ҳардушон як хел ҷо ва як хел сум гирифтагиянд. МК ҳозиро ҳам иштирок кардастанд. мумкин ки Мирзоро бигзарад. ҳардушонда муваффақият. Рӯпарои камера ма истодагим, ма ба я мақсадам феъли истодагим нестай. Барои ами қадар ма да удачи да любое гапа таъриф метавонам здачи. Я борхата бинда камера ба и аҳволи камерай. Кам намерам вақте ма иҷа истодам, қати ма ҳама каса истодам. Истодам қати дуани қати ма, ҳама медона ки ту намешай қади ма. Қади ма нема одами қади ма, ҳеҷ ка наметона фристайл чени ма. Чени ма не, ози яке вақти гуфт ба маз. Мирзорам 1800 сомон гирифтагияд, вақте ки мушоира ҷойи аввал 1000 сомон буд ва ҷойи якум, дуюм ва сеюм гирифтагияд ва соҳиби 1800 сомон шидагияд. барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти Reptijay ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк мемонад дода мешавад. ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. лайкҳоро бояд дар сайти Reptijay гузоред, яъне
дар сайти RapTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RapTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RapTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RapTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RapTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RapTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RapTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. бо сайти rap.tj бошед. дар ҷои дуюм Mfavik ҷойгирай. Mfavik 3000 сомон буридагиай. вақте ки Favik мушоира мебромад ҷои якм 1000 сомон буд. ӯ 3 бор ҷои якм гирифтагиай ва соҳиби 3000 сомон шидагиай. мемонӣ дар тараққӣ мегӯӣ дар тараққӣ бор бизам гӯё галӯ не терама мезанум бовар бикун даҳи ду фаҳмиди ҷура ягон гапи ни то нагӯ дама терама метонам барениро мегирем баклашка ту ака мадату мешам. дар ҷои якми мо бошад Далершо ҷойгирай. Далершо 4000 сомонӣ гирифтагиай. чӣ хеле ки уже чанд бор гуфтум, мушоира аввал ҷои якм 1000 сомон, ҷои дуюм 500 сомон ва ҷои сеюм 300 сомон буд. ва Далер вақти мушоира 1000 сомон буд, 2 бор якм ҷо, 2 бор дуюм ҷо гирифтагиай. баъди мушоира ҷои якм 500 сомон шид, боз 2 бори дига якм гирифтагиай. аз ҳама бисёр ҷо гирифтай ва аз ҳама бисёр сумам Далершо гирифтай. табрик Далер. айли ина гап такаду такрор если чо гапои нодаркор ту кади такрор ту кучагар ма ин буд якчанд мушоирачиҳое ки дар мушоира ҷоҳои намоён гирифтагиянд. мо касеро ёфтем гирифтем ва касеро фаромӯш кардем пешакӣ бахшиш мепурсем. мушоира муҳориба ва талант барқарор шидагиянд. касе ки мехоҳад иштирок кунад дар инстаграми MaxTG нависед ва номнавис кунед. биен ва соҳиби сум бошед. ин буд барномаи топ ва касе мехоҳад соҳиби 20 сомон бошад ва дар рақамҳои дар зери видео буда дар Telegram муроҷиат кунед. хайр то барномаҳои оянда.